بعد چی؟ بعد акаи Тунҷай ва бону адвокат ба ин тоб наоварданд. ҳангоми ба ташноб дар омаданам ман мошинро дар як канор гузоштам. ҳанӯз ҳам дилам мешӯрад обидин ин лаҳзаҳои мудҳишро ба ёдам наор. хуб ака, мо вақте ки баргаштем на мошин буду на ҷасад. дар ҳамаамон паҳн шудааст. хуб бародар, вале ҷасад куҷост? ҷасад ба микроб табдил меёбад муҳтарам прокурор. дар ҳама ҷоямон паҳн шудааст ин микроб. хонум адвокат, шумо бароед. ман тамоми чизҳои заруриро бо кормандон менависам. ҷаноби обидин ва Тунҷай меҳмони мо хоҳанд буд то замоне ки ҷасад ва мошин ёфт нашавад. ҷаноби прокурор, ман як одати баде дорам. дар ҷои бегона хобида наметавонам, ба ҳоҷатхона рафта наметавонам, шустушӯй карда наметавонам, ҳатто дандонҳоямро пок карда наметавонам. илтимос маро маҷбур накунед ки ин ҳамаро аз боиси кадом як микробе паси сар кунам. ба он чизе ки имрӯз ба амал омад ман ҳеҷ бовар карда наметавонам. шумо дар ин ҷо чӣ кор мекардед духтарам? уф модар, ҳозир мавриди амин аст. ягон хешу таборашонро хабар накарда бошанд. мо ҳастем охир. муоширати мо, дӯсти амон ва он чизе ки ӯ барои фарзандонамон кард, оё аз ин ҳам беҳтар чизе буда метавонад? бо али онҳо мисли бародарон буданд. ман ба онҳо сахт рашк мекардам. ӯ чун фосилаи миёни мо буд. ману али чӣ қадар барои он ҷанҷол карда будем ки ӯ аз барои амаки Аслон ба Анқара рафта буд. амаки Аслон одаме дар кори буд. ӯ ба ману али бисёр чизҳоро омӯзонда буд. ӯ қаҳрамони мо буд, танҳо аз мо, на барои дигарон. кӣ метавонист ки бо 3 тир китобдори оддиеро бикушад ки ҳамагӣ 2 шефтае дошт ва гурӯҳи ӯ ба 0 баробар буд? боз кӣ мешуд? албатта хадамоти ҷосусӣ. ҳозир вақти шӯхӣ нест, Ирен. ба Пулод низ хабар додан лозим. ӯ низ бо амаки Аслон шинос буд. ҳолаташ хуб аст. мо хунравиро нигоҳ доштем, ҷарроҳиро ба охир расондем. инро ба асос гирифтем ки чокҳо камтар монанд. кай шифо меёбад? табобати дуруст 3 моҳро дар бар мегирад. худи паго ба пой хиста метавонад. аз боиси чокҳо хӯрданаш душвор мегардад, аммо ин 10 рӯзро ҳам дар бар намегирад. аз лиҳози равонӣ мо барояш маслиҳат бо равоншиносро дархост кардем. мо кайёро дида метавонем? аниқ гуфта наметавонам. элиф чаро занг мезанад? алло Пулод? аз гур чӣ баромад? аз он ҷо чӣ ҳам баромада метавонад Пулод? ман на барои ин. чӣ гап аст? мо дар бинои экспертизаи судӣ амаки Аслон мурдааст. як китобдоре ки буд. кӣ мурдааст? амаки Аслон. ту ба ин ҷо омада метавонӣ? ту мемирӣ. чеҳраи нав, шиносномаи нав гузаштаат аз байн меравад. аҳли оилаву наздиконат дигар нестанд. ҳеҷ кадоми онҳо дигар нестанд. фаҳмидӣ? ҳеҷ кадоми онҳо нестанд. ака чӣ гап шуд? мурдааст. кӣ мурд? амаки Аслон мурдааст. Пулод чӣ гуфт? меоям гуфту хомӯш кард. бигзор ояд, мо низ мепурсем ки кӣ парондааст ва чӣ хел ин рӯй додааст. гуфтан намехостам, аммо ба фикрам ман кимчиро медонам. раҳмати чанд рӯз пеш бо лифофае дар даст назди ман омада буд. дар лифофа чӣ буд? як дақиқа. ӯ гуфт ки агар ба ман ҳодисае рӯй диҳад, инро ба нишонае бирасон ки дар болош навиштаам. лифофа куҷост, Умар падар?
من شما رو میبردم جناب. تو میمیری علی، تو میمیری علی، میمیری علی. نهایت مردم. چهره نو، شناسنامه نو. الکی فراموش کردم. گذشته تو از بین میرود. خودت همه را پاک کردی و پرداختی. اهل عائله و نزدیکان دیگر نیستند. هیچ کدام آنها دیگر نیستند. هیچ کسی نیست. فهمیدی هیچ کدام آنها نیستند. من اکنون چیکار کنم؟ سیر انسان را فریب می کند. تو مرا فریب کردی. مرا در نیمه راه ماندی و رفتی. تو مرا با اسرار در نیمه راه پرداختی و رفتی. آنچه که دو کس می داند سیر نیست. амаки Аслон мурдааст. як китобдоре ки буд. амакро куштанд. суиқаст. маркази омӯзиши кабир скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кӯриёӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. илова бар ин дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони бо таҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад.